бибор борон, медони борон, ман ҳамон ғарибам, ки ҳамеша зери қатраҳоят рози дил мекунам. ва аз дарди зиёд бо ту пайваст шудам ва номи нави худро гузоштам борони ғарибӣ. то ҳар куҷо ин номро дарёбанд, то бигӯянд ҳамон марди зери борон буда навиштааст. ман ҳамеша умед мебандам ба фардо, ҳамон фардое ки дирӯз баста буданд, фардои дурӯғ. бале борон, бибор борон, мехоҳам каме зери садои баланд, раъду барқ, садои шерози ту қисса кунам. бибор борон, медони борон, ба яке дил додам бишикаст қалбам, ба яке дӯст шудам, ҳамеша фиребам медод. мегуфт фардо хушбахт хоҳӣ шуд. бо яке ҳамнишин шудам, мегуфт хушбахт мешавӣ. дидӣ, ҳама фиребгар ҳастанд, яке аз дигаре фарқе надорад. бибор борон, мехоҳам боз ҳам сахттар биборӣ. ман аз ин дунёи пур аз ҳилаву найранг хаста шудам. кош мисли ту мебудам, ки зери қатраҳоят ашки ман ҳам дарди худро пинҳон мекард. бибор борон, медони борон чӣ мехоҳам боз? медонӣ, яке гуфт ман боронро сахт дӯст медорам. вақте борон мешавад, зери борон қадам мезанад. аммо рӯзе ту сари шонаҳояш мезадӣ, дидам, ки дар даст чизе аз ту пинҳон медошт, то тар накунӣ онро, то тар нашавад. дидӣ, ҳеҷ вафое нест, намондааст. ҳама қалби пур аз фиреб доранд, ҳама аз якдигаре шикаст хӯрдаанд, пардаи бовариро дарондаанд. бибор борон, бибор, дилам ғам дорад имшаб дилам ғам дорад, бибор борон. мехоҳам бисӯзам, аммо боз мехоҳам бисӯзам, лек ноумедӣ маро боз аз ҳарду дурам мекунад. шояд касе баъд аз гӯш кардани ин маро девона хонад. мегӯянд то дард надорӣ, касеро дарк нахоҳӣ кард. куҷо донанд бедилҳо дили мо дард дорад, чӣ қадар дили мо дард дорад, куҷо донанд. як рӯз ман ҳам мисли ҳама хандаи ҳақиқӣ доштам. ман ҳам як рӯз хело хушбахт будам, вале он рӯзҳо кӯдак будам. бале, аз фиребу найранги дунё бехабар будам. ашкҳои кӯдоҳмуда доштам, аммо кунун калон гаштам. хандаҳоям бо ашкҳоям, хурсандиям бо кӯтоҳмудатӣ иваз шуд. дӯстон, вой ғарибии дӯстонам.